Salda биё бача, салда, садака, ака, ака. Асал мегирад, асал тоза. Гӯш ка, камара доктор гуфтагия ки асали тоза наха, асали тоза зарар дорад. Мада асали дар кора ки шакар дабавид кардаги боша. Радной. Кам тарак дабавид кардагия шакар. Гӯш ка, акаҷон мара доктор гуфтагия асали баги ки шакарш кам тарак не, ав бисёр дабавид кардаги боша. Радной. 80% шакарай. Хӯ доктор мара гуфт ака ки вообще асал надошта боша, ҳамаш қандов боша. Мада анам хел асал дар кора. Радной. И асал надорад рунуш, и қандовай. Ҳамун доктор чизе гуфт ку анамира гуфтагия. Амеса ка қандов табиқат я то мехрем хаварат мегирем. Я амеса ка асал да биё бача, асал. Гӯш ка. Хит кади ки и асали тоза надошта. Қандов гарант чиқатия мегар. ин акаҷон экзаменора хуб споридам. қабул. Ина ҳуҷҷатҳои ронандагит. Як саволи дига. Ҳамеша ҷавоб те? Равота бигӣ. Дар ҳолате ки мошина аз хона ҳай кади 1 километр дур рафтӣ. Мебинӣ ки калити мошин нест. Чӣ бояд кард? Дар ин ҳолат акаҷон ма тормози мошина меҷиқам. Ай мошин мефуром, ба ҳамон аҳмақе ки мошин мара тела кардасе, ба ҳамон аҳмақ нигоҳ мекунам. جوانی رفت табрик. ҳазор раванд ба падарат. раванд акаҷон. саломат бошед. ай сорбон охистара. чока ҷони гуфти сира заба фурокора дорам. Короче, Сафарҷон, ты худат медонӣ ки ман отара кӯдаки муноҷоя калонш дадем, ты додар имада ма кайтем Сафарҷон 1000 сомон қарзм намети баъди 1 ҳафта пас бармегардонам хаста. аниқ 1 ҳафта пас қарза бармегардонӣ? О, аёдат наброрӣ. баъд аз 10 рӯз ҷони